дастрасӣ ба иттилоъ, озодии баён ва маблағгузории нокофӣ аз мушкилотест, ки хабарнигорон дар кишварҳои пасошӯравӣ бештар рӯбарӯ мешаванд. ҳудуди 150 журналист дар шаҳри Душанбе дар доираи аввалин фестивали Media Camp Fest мушкилоти соҳа ва роҳҳои ҳалли онҳоро баррасӣ карданд. Олия Кавалёва аз Қирғизистон ба ин фестивал омадааст. ӯ таҷрибаи 5 солаи хабарнигорӣ дорад. ба қавли ӯ расонаҳо дар кишвараш хуб маблағгузорӣ намешаванд. аксари расонаҳо дар Қирғизистон ба касе тааллуқ доранд. албатта ҳастанд воситаҳои ахбори оммаи давлатӣ, ки аз буҷа маблағгузорӣ мешаванд, вале қисми зиёдашон ширкатҳои хусусиянд, ки маблағгузорияшон аз кадом шахсе вобаста аст. ба ҳамин хотир мутаассифона амалӣ шудани лоиҳаҳо аз онҳо вобастагӣ дорад. Олия мегӯяд фазои журналистикаро дар кишварҳои Осиёи марказӣ хуб медонад. Ба гуфтаи ӯ ба фарқ аз хабарнигорони тоҷик, ҳамкасбонаш дар Қирғизистон ба дастрасии иттилоъ мушкилӣ надоранд. Дар Қазоқистон бошад, озодии баён риоя намешавад. масалан, ҳамкасбони қазоқамон пеш аз таҳияи матлабе бояд хуб фикр кунанд, чун дар сурати баёни сухани ноҷое онҳоро дар мошин бор карда ба ҷое мебаранд, ки мо хуб медонем. Назари шахсии ман ин аст, ки дар он кишвар озодии баён нест. Абдулло тоза донишгоҳро бо ихтисоси хабарнигор хатм кардааст. мегӯяд донише, ки давоми чанд сол дар донишгоҳ аз худ кардааст, дар фаъолияти амалияш ба кор намераванд. яъне журналистика бештар як фаъолияти амалӣ аст. онро намешавад, ки дар як донишгоҳ намедонам чанд қоида аз ёд кард, намедонам чанд китоб хонд ва журналист шуд. бештар ба он ақида ҳастам, ки журналистика фаъолияти амалӣ аст, фаъолияти эҷодӣ аст. Всеволод Пулия сармуҳаррири Раша Beyond аст. Ба қавли ӯ мушкилоти васоити ахбори омма дар кишварҳои Осиёи марказӣ шабакаҳои иҷтимоиро манбаи хабар кардааст. Есть издания, у которых блокируют в том числе сайт. Нашрияҳое ҳастанд, ки сомонаашонро маслуд мекунанд ва ман инро барои расонаҳо бори зиёдатӣ меҳисобам. Мардум кайҳо боз дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва мессенҷерҳо фаъоланд. аз ин рӯ воситаи ахбори оммае, ки хонандаи худро дар шабакаҳои иҷтимоӣ бештар мекунад, муваффақанд ва ман инро дар Тоҷикистон мушоҳида мекунам. Они успешны, и я это в том числе вижу и в медиа в Таджикистане. фестивали Media Camp Fest то 21 сентябр идома мекунад. дар ин муддат созмондиҳандагони он барномае таррезӣ кардаанд, ки журналистҳо донишу таҷрибаи худро дар миён гузошта ва ҳамчунин ҳам ақидаву ҳам фикрони худро пайдо мекунанд.